барон ва Абдурозиқ дигар бо ҳам нестанд. Абдурозиқ баронро кидат кард. Абдурозиқ ба бародаронаш хиёнат кард. Абдурозиқ дигар ба Тоҷикистон наё. Барон зиқ нашав. оли баъд мефаҳмад. Ин ва дигар сарусадоҳо дар рӯзи охир муҳтавои фазои маҷозӣ хусусан сегменти тоҷикиро ташкил медиҳад. Абдурозиқ пас аз гирифтани раводиди тиллоӣ чандест ки дар Дубай қарор дорад, ӯ ахиран тасмим гирифт кори муштарак бо баронро қатъ кунад ва ҳоло тибқи гуфтаи падараш дар Дубай қарор дорад. Чун ҳоло мардум Абдурозиқро дар ҳамкорӣ кардан бо шайхони араб маҳкум мекунанд, пресатиҷӣ тасмим гирифт ки бо киҳо ҳамкорӣ ва робитаи дӯстӣ доштани Абдурозиқро дар Дубай ва дигар мамолики дунё ҷамъоварӣ кунад. Шайх Тариқ Алхосимӣ, Сайф Аҳмад Балҳаса, Бурак Аздемир, Шайх Мансур бин Муҳаммад, Масуд Алҳамад, Муҳаммад Саллоҳ, Ҳабиб Нурмагомедов, Дан Вайт, Муҳаммад Ҳабайтӣ ва бисёр нафарони машҳури маъруфи дигар. шаби 17 ноябр барон бо як нашри навор эълон кард ки Абдурозиқ дигар бо ӯ нест ва ҳамкории онҳо ба анҷом расид. ҳарчанд чанд рӯз пеш барон бо нашри як навор ба ботил будани ин сарусадаҳо таъкид ва хост ҳамвандони худи Абдурозиқро ором кунад. Репер аз аввали рӯзҳои ҳамкориашон бо Абдурозиқ ёдовар шуда, тамоми пастиву баландиҳои фаъолияташонро дар 43 дақиқа ба мухлисонаш шаҳр дод. тамоми пастиву баландиҳои фаъолияташонро дар 43 дақиқа ба мухлисонаш шаҳр дод.